ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. бо шукргузорӣ аз амнияти осоиштагӣ дар ватани маҳбуб ва сиҳатмандии якояки шумо нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳадро оғоз мебахшем. нишон додани чеҳраҳои афроди нобакору ба ҷомеа зараррасон ва оқибати кори онҳо ҳарчанд муҳтавои барномаро ташкил диҳад, ҳадафи аслии мо созандагони барнома ҳидояти тамошобин ба роҳи рости зиндагӣ аст. тафсилоти гузоришҳои барномаро бо ҳам пайгирӣ хоҳем кард. дар ноҳияи зафаробод ба ҳаракатҳои ҷиноятии иттифоқи сенафарае нуқта гузоштанд, ки дар тасарруфи ноқилҳои барқӣ дар се ҳолат гумонбаранд. гумонбаршудаҳо бо мақсади ҷамъоварии металли алюмин ба ҷинояти мазкур иқдом намуда ба шабакаҳои интиқоли барқ 70 000 сомонӣ зарар расонидаанд. милитсияи ноҳияи зафаробод дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ тавонист ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки иттифоқи се нафара шаҳрвандон Олимов Саъди Абдушоҳидович соли таваллудаш 1998, Бобоев Ҳасан Зарифович соли таваллудаш 1997 ва Ҳасанов Хайём Ҳасанович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти ҳаёти нави ноҳияи зафарободро бепарда сохта идомаёбии тасарруфкории онҳоро, ки бо мақсади ҷамъоварии металли алюминӣ ноқилҳои баланд шиддати муваққатан истифода нашавандаро бурида аз ҳисоби фурӯши он даромади пулӣ ба даст меоварданд пешгирӣ намояд. гумонбаршудаҳо давоми соли 2022 ва дар оғози соли ҷорӣ дар ҳудуди заминҳои саҳроии деҳаи уяси шаҳри Таравшан дар се марҳила ноқилҳои барқии муваққатан истифода нашавандаи 220-500 киловаттаи тамғаи ASO 400-ро тасарруф намуда ба филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ дар шаҳри Гулистон ба андозаи 70 000 сомонӣ зарари молу мулкӣ расонидаанд. غلطیدگی بود، زمین به غلطیدگی بریده جمع کردم میگرفتم. ماشین اوپل ماشین ما 3 مرتبه با این ما سیم بردیم به شهر خوجا. کی شما همراهی میکرد وقتی صادر کردن جنایت؟ حسنов خیام، بابایف حسن. барои анҷоми дуздиҳо дар баробари воситаи нақлиёт асбобҳои бурранда ва таҷҳизотҳои зарурӣ муҳайё карда шудааст, ки қасдона ва тарҳрезишуда будани кирдори онҳоро бозгӯ менамояд. тавре гумонбаршудаҳо нишондод медиҳанд амали тасарруфкорӣ бо маслиҳат ва омодагии пешакӣ сурат мегирифт. минтақаҳое барои дуздӣ интихоб мегардид, ки хатти ноқилҳо аз сабаби корношоямӣ ба замин наздик ё умуман дар рӯи замин мехобид. Олимов, Бобоев ва Ҳасанов ҳар кадоме саҳми худро гузошта маблағи аз фурӯши металли алюмин ба даст омада байнашон тақсим мешуд. یاردم میدادم. مثلا چی کار می‌کردن؟ مثلا رولو میکردم. میبریدم. همین کارا رو از کی استارت کردی؟ سالی گذشته. از سال نو پیش. گفتم بتونه چند مورد من جنایت صورت کرد. یکم بار 3 بار رفتم تا اون دیگه به همین بس کردم. яке аз паҳлуҳои хавфнокии кирдори гумонбаршудаҳо дар он намудор аст, ки бо тасарруфи моликияти ҷамъиятӣ онҳо ободиеро вайрон ҳамчунин ба ҳадафи стратегии мамлакат истиқлолияти энергетикӣ зарари худро расониданд. оғози парвандаи ҷиноятӣ бо дастрасии моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс натиҷаи амали иттифоқи се нафара аст. милитсияи шаҳри Конибодом сокинони ҷамоати деҳоти Фирӯзобаро аз хавфи дуздии чорво наҷот дод. зеро дар баробари ба қайд гирифтани 2 ҳолати чорводуздӣ гумонбаршуда Достон Ортиқов зимни тасарруфкории навбатӣ ғофилгир гардид. дуздии молу чорво аз маъмултарин ҷиноятҳоест, ки мардуми деҳот аз он хавф доранд. баъди ворид гардидани ариза ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом ҳамин гуна нақшаи чорводуздии шаҳрванд Ортиқов Достон Дилшодович соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Фирӯзобаи шаҳри Конибодомро мақомоти милитсия ошкор намуд, ки тасарруфкориашро нисбати ҳамдеҳагон раво дидааст. гумонбаршуда давоми моҳи феврали соли равон дар се ҳолат ба тасарруфи моли калони шохдори ҳамдеҳагони худ даст задааст. заминҳои саҳроӣ ва қитъаи назди ҳавлигӣ макони дуздиҳо буда дар се навбат 2, 3 ва 4 сар моли калони шохдор рӯзона тасарруф ва зарари расондашуда ба ҳар кадом ҷабрида 17, 18 ва 23 000 сомониро ташкил медиҳад. ҳамагӣ чанд та гов буд инҷо? 6 та гов буд. чанд ча гирифтӣ дашта? 2 таша. барои чӣ 2 таша бурдед? барои чӣ 2 таша бурдед? 2 таш дар кор буд. чӣ хеле гов буданд? модар гов буд, буқа буд? модар. ҳаддуша.
беназорат будани чорво заминаи дуздиҳоро гузоштааст. чунончи гумонбар шуда Достон Ортиқов дар ҳудуди заминҳои саҳрӯӣ ё чарогоҳи ҷамоати деҳоти Фирӯзобад санаи 23 феврал 4 сар моли калони шохдори ба шаҳрванд Ҷасур Шарипов тааллуқ доштаро тасарруф намуда 18 000 сомонӣ зарар мерасонад. тавре ҷараёни тафтишоти пешакӣ муайян намуд молҳо аз макони тасарруфшуда каме дуртар бурда шуда баъдан бо ҷалби харидор фурӯхта мешуданд. кӯшиши сеюми тасарруфкорӣ низ бо ҳамин шева содир шуда харидори ҷалб гардида аз кирдори фурӯшанда ки бо нархи нисбат ба бозор арзон мехост ба зудӣ чорворо фурӯшад шубҳа ва милитсияро воқиф сохт. санҷиши ҳолати мазкур сабаб шуд ки парда аз рӯи нобакориҳои Достон Ортиқов бардошта шавад. гумонбар шуда Достон Ортиқов қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудааст. боз такрор кардани одати бад ӯро дастбаставу сархам намуд. гардиши маводи мухаддир яке аз хатарноктарин ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ мебошад. мусодираи 401 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш натиҷаи коркардҳои оперативии кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов мебошад ки ба ҳаракатҳои ҷиноятии 3 нафар ҷавони нашаҷалоб шаҳрвандон Туманов Салмон Аламшоевич, Раҳмонов Шарофиддин Шарифхонович соли таваллудашон 1999 истиқоматкунандагони шаҳри Душанбе ва Ҳасанов Асрориддин Искандарович соли таваллудаш 1998 сокини ҷамоати деҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб нуқта гузошт ки бо ҷалби як нафар ноболиғи 15 сола истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе маводи мухаддирро ба фурӯш бароварда ба дасти милитсия афтоданд. нигоҳдоранда, интиқолдиҳанда то сарчашмаи паҳнкунандаи воситаи нашадор ки дар ҳайати як гурӯҳ муттаҳид шуда барои ба даст овардани даромади пулӣ ҳаёту саломатии ҷомеаро таҳти хавф қарор медоданд, аз ҷониби мақомоти милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов муайяну ғофилгирӣ шуданд. گفتیم سوم رو دیده گفتیم 800 گرم بیاریم و آمدیم ایس سوم رو سلمان گرفته و ایس آشخانه دیگری به عبید کردیم. بعد سلمان گرفت 4000 شو ایس مونده 16000 هم آمده داد. تو برای گفت چند قیمه شود گرفته بیا دمی 16000 و من آمدم پسر عمه کبران 16000 دادم. ҷинояти ошкоргарида албатта барои ҳифзи саломатии аҳолӣ ва амон мондани ҷомеа аз зарари мухаддарот мусоидат хоҳад кард. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбаршудаҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. барои сироят кардан ба вируси норасоии масъулияти одам дар кодекси ҷиноятӣ ҷавобгарӣ пешбинӣ шудааст. нодида гирифтани ин меъёри қонун сокини 46-солаи шаҳри Конибодомро ҷавобгар намуд ки барои дар хатар мондани саломатии 11 нафар гумонбар аст. гузориши навбатӣ дар баробари шарҳи ҳолати ҷиноятӣ ҳамчунин дар хусуси ин беморӣ ва роҳҳои пешгирии он маълумот медиҳад. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Конибодом барои дидаву дониста таҳти хавфи сироят бо инфексияи вируси норасоии масъулияти одам гузоштани 11 нафар зани 46 сола сокини шаҳри мазкурро дар асоси талаботи моддаи 125 кодекси ҷиноятӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб намуда нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд. зеро номбурда ки гирифтори чунин беморӣ буданашро медонист давоми соли 2021 ва соли 2022 дидаву дониста ба фоҳишагӣ машғул шуда ҷабрдидаҳоро зери хавфи сироятёбӣ қарор додааст. ҳамхобагӣ ба шахси сироятёфтаи вируси норасоии масъуният ки маъмулан ВИЧ-СПИД мегӯянд яке аз роҳҳои паҳншавии ин касалӣ аст. ҳамхобагиҳои тасодуфӣ бе риояи қоидаҳои беҳдоштии заминаи воқеии сироятёбӣ мебошад. ҳарчанд дар ин хусус одамон тасаввуроти умумӣ дошта бошанд ҳам, аммо мутаассифона ин гуна меъёрҳои ҳифзкунанда на ҳама вақт риоя мешаванд. ҳолон ки бемории вируси норасоии масъулияти одам бо назардошти нобудсозии ҳаёти инсон бемории хавфнок эътироф шудааст. гирифторшавии ин намуди сироят ба организми инсон бо се роҳ мегузарад. якум бо роҳи алоқаи ҷинсӣ, дуюм бо роҳи тазриқӣ меёбад, яъне ки ба воситаи хун мегузарад. сеюм роҳ аз модари сироятёфта ба кӯдак мегузарад. вақте ки ба организми инсон ҳамин намуди вирус дохил мешавад, пеҷ аз ҳама он масъулияти бадани инсонро заиф мегардонад. он ҳуҷайраҳое ки барои мо заруран муҳофизат мекунанд организми инсонро, ҳамун ҳуҷайраҳоро нобуд мекунад. дар вақте ки ҳуҷайраҳо нобуд гаштанд,
организм заиф шуда ба дигар беморӣ дучор шуда аз эҳтимол дур нест ки баъди заиф гаштан метавонад вазъи саломатии инсон рафта рафта бад гашта ба ҳалокат дучор гардад. бо пешниҳоди матлаби мазкур умедворем ки шаҳрвандон ба хотири дилхушии лаҳзаина ҳаёту саломатии худро зери хатар намегузоранд. мавзӯи дигар бо ташаббуси суди шаҳри хуҷанд дар маҷлисгоҳи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати тоҷикистон суди сайёр ташкил карда шуд. мурофиаи ошкорои судӣ кирдори судшаванда манӯчер комилҷонзодаро баррасӣ менамуд ки ақидаи ифротӣ доштан ӯро дар курсии айбдорӣ шинонидааст. тавре таъкид гардид ҳадаф аз ташкили суди сайёр бо иштироки донишҷӯён баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва воқиф шудан аз оқибати гумроҳӣ мебошад. бо мақсади пешгирӣ аз шомилшавии ҷавонон ба ҳизб ё равияву ташкилотҳои фаъолияташон дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон мамнӯъ ва таъсиррасонӣ ба фаҳмишу тасаввуроти ҷавонон дар ин самт суди шаҳри Хуҷанд мурофиаи ошкорои сайёри судиеро ки банду басти парвандаи ҷиноятӣ ба ҷиноят ба муқобили асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлат алоқаманд буд дар маҷлисгоҳи факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон бо иштироки донишҷӯён доир намуд то ин ки ҷавонон аз кирдори содирнамудаи судшаванда Комилҷонзода Манӯчеҳр соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи шаҳри Конибодом воқиф бошанд. суд парвандаи ҷиноятиро бо моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ моҳиятан баррасӣ намуд. дар рафти мурофиаи судӣ далелҳои дар парвандаи ҷиноятӣ ҷамъоварӣ гардида бо иштироки айбдоркунандаи давлатӣ ва дигар иштирокчиёни мурофиа баррасӣ шуда муайян гардид ки судшаванда аз соли 2021 худро дар шабакаи интернетӣ Instagram ба қайд гирифта мунтазам ба паҳн намудани аудио ва видеонаворҳои мазмуни ифротӣ дошта машғул шуда барои тарғиби ғоя ва пешрафти фаъолияти ҳизбу ҳаракатҳои фаъолияташон дар Тоҷикистон манъ шуда дар байни 1430 обуначиёнаш мусоидат намудааст. аз ҷумла 455 наворҳои хусусияти ифротӣ дошта ки ба ташкилотҳои экстремистӣ тааллуқ доранд аз ҷониби ӯ паҳн шудааст. ҳамин ҳолат сабаб мешавад ки нисбати Комилҷонзода парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. тамоми ҳаракатҳои судшаванда аз давраи ҷалбшавӣ ба ҳайати ташкилоти экстремистӣ ва истифодашавии нерӯи зеҳниву қобилияти тарғиботчигиаш ба манфиати гурӯҳҳои ғайриқонунӣ ба таври озоду ошкоро муҳокима гардида иштирокчиёни мурофиаи судӣ аз тактика ва усулҳои гумроҳ намудани ҷавонон маълумот гирифтанд ки метавонад барои онҳо дар интихоби роҳи дурусти зиндагӣ мусоидат намояд. ҳадаф ва мақсад аз гузаронидани суди сайёр дар он аст ки барои донишҷӯёни факултети ҳуқуқшиносӣ ва дигар донишҷӯёни донишгоҳи давлати ҳуқуқбизнес сиёсати Тоҷикистон оиди фаҳмонида додани ҳизбу ҳаракатҳои ифротгароӣ, ҳизбу ҳаракатҳои ғайриқонунӣ, экстремистию террористие ки аз тарафи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон ғайриқонунӣ эътироф карда шудааст барои онҳо фаҳмонида додан буд. марҳилаи ниҳоии мурофиаи судӣ дар суди шаҳри Хуҷанд баргузор гашт, ҳарчанд судшаванда Манӯчеҳр Комилҷонзода ба гуноҳи худ пурра иқрор ва аз кардаи худ пушаймонӣ изҳор намуда бошад ҳам дар асоси далелҳои дар парвандаи ҷиноятӣ ҷой дошта суд ӯро гунаҳгор ва нисбаташ ҷазо дар намуди маҳрум шудан аз озодӣ татбиқ намуд. Комилҷонзода Манӯчеҳр дар содир намудани ҷиноят бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ба ӯ бо ин қисми модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 5 сол бо адо кардани ҷазо дар калони ислоҳӣ дорои низоми пурзур таъин карда шавад. дарки саривақтӣ, хатогӣ ва пазируфтани даъвати мақомот ҷиҳати худдорӣ аз фаъолияти экстремистӣ сокини ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Акрамҷон Солиевро аз ҷавобгарӣ озод карда барои роҳнамоӣ ба ҳаёти осоишта замина гузошт. гузориши навбатӣ вобаста ба ҳолати мазкур дар ҳамкорӣ бо шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таҳия шудааст. дар натиҷаи корҳои фаҳмонидадиҳӣ кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷустуҷӯшаванда Солиев Акрамҷон Абдуҳамидович соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияро ки дар содир намудани ҷинояти дар моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда барои фаъолият дар ташкилоти экстремистӣ гумонбар буд ба ҳаёти осоишта баргардониданд. маводҳои дар парвандаи ҷиноятӣ ҷамъоварӣ шуда маълумот медиҳанд ки гумонбаршуда тавассути
шабакаҳои иҷтимоӣ ба доми мубаллиғони ифротӣ афтода ба бадномкунии мақомотҳои давлатии Тоҷикистон машғул шудааст. Кирдори ҷиноятӣ боис шуд, ки нисбати Солиев моҳи декабри соли 2022 дар ғайбаш парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. Ман намедонистам, ки ин кори ман ғайриқонунӣ аст. аз кардаи худам пушаймонам. дар оянда нақша дорам, ки ба ватанам хизмат кунам ва ин хатогии худро дига такрор накунам. бо мусоидати мақомоти милитсия Акрамҷон Солиев гумроҳзадагиашро дарк намуда аз хориҷи кишвар ба ватан баргашт. маҳз худиқрорӣ, даст кашидан аз фаъолияти ғайриқонунӣ ва изҳори пушаймонӣ имконият медиҳад, ки гуноҳи ӯ афв карда шавад. масъулини хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Деваштич дар ҳамкорӣ бо шӯъбаи маорифи ноҳия дар байни хонандагон корҳои фаҳмонидадиҳӣ барои саривақт гирифтани шиноснома гузаронида, бо ташкили чорабиниҳои тантанавии шиносномаспорӣ ҳавасмандии хонандагонро барои гирифтани шиноснома бештар менамоянд. дар 68 муассисаҳои миёнаи таълимии ҳудуди ноҳия мунтазам ин гуна чорабиниҳо гузаронида талаботи шиносномадориро ба хонандагон меомӯзонанд, ки натиҷа медиҳад. чунин маълумотнокӣ мусоидат менамояд, ки дар баробари ба синни шиносномагирӣ расидан хонандагон талоши соҳибҳуҷҷат шуданро намоянд. масалан, ин наворҳо ҷараёни ҳамин гуна чорабинии тантанавӣ дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 ноҳия мебошад. мактаби мазкур дар деҳаи истиқлоли ҷамоати деҳоти Муҷун воқеъ гардида, аз маркази ноҳия дар масофаи дур ҷойгир шудааст. дар чорабинӣ 25 нафар хонанда дар вазъияти тантанавӣ шиносномаи худро дар ҳузури ҳамсолонашон ба даст гирифтанд. пеш аз супоридани шиноснома сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ подполковники милитсия Файзалӣ Эмомалӣ ба онҳо муқаррароти қонунгузорӣ дар самти шиносномадориро фаҳмонид. ёдовар мешавем, ки ташкили чорабиниҳои тантанавии шиносномасупорӣ ба хонандагон талаботи муқаррарнамудаи роҳбарияти хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ буда, иҷрои талаботи мазкурро зерсохторҳои минтақавӣ бояд таъмин намоянд ва дар ин самт масъулин ҳисобот медиҳанд. тавре мунтазам дар барномаҳои қаблӣ таъкид менамоем, риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ барои тамоми иштирокчиёни ҳаракат хавфнок аст. дар ин бахши барнома ҳамкоронамон аз шӯъбаи божрасии давлатии автомобилӣ ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати маргро шарҳ хоҳанд дод. имрӯзҳо бархе аз ронандагони воситаҳои нақлиёт ба қоидавайронкунии даға роҳ дода бо амалҳои ноҷои худ боиси сар задани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибатҳои нохуш гардида истоданд. масалан, санаи 2 марти соли 2023 тахминан соатҳои 06:00 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатияш 2689 NN02 Қобилов Машокир Неъматович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи маҳаллии 34 шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди кӯчаи Гагарини шаҳри Хуҷанд дар рӯбарӯи ошхонаи Фарзона аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётӣ бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста, пиёдагард Шарипова Гулбаҳор Ғайбуллоевна истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд кӯчаи Содирхон Ҳофизки роҳро аз тарафи рост ба чап мегузашт пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард Шарипова Гулбаҳор аз ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштааш дар беморхонаи марказии шаҳри Хуҷанд ба ҳалокат расидааст. ё худ санаи 13 марти соли 2023 тахминан соатҳои 03:50 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мусо рақами қайди давлатияш 0012 MG01 Рӯҳуллаҳ Муҳаммадӣ соли таваллудаш 1986 шаҳрванди ҷумҳурии Афғонистон муваққатан истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти рӯдакии шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди деҳаи Сӯфиёни шаҳри Панҷакент қоидаи сабқатро риоя накарда ба муқобили самти ҳаракати роҳ баромада ба воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Мерседес Бенз таҳти идораи ронанда Қурбонов Абдулҳамид Абдуқаюмович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Косатароши шаҳри Панҷакент бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мусо Рӯҳуллаҳ Муҳаммадӣ аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. оиди ҳодисаҳои мазкур аз тарафи муфаттишони шӯъбаи раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. ин буд барномаи милитсия хабар медиҳад барои имрӯз. ташаккур ба шумо, ки моро давоми барнома ҳамроҳӣ кардед. тарзи ҳаёти солимро интихоб ва аз хатои дигарон меомӯзем.
ба оянда хушбин бояд буд, зеро нияти нек ними давлат аст. То дидори навбати хайр.